ассалому алайкум дӯстони азиз, соза нағзани саломатиҳо хуба. Ина бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам арзонкитс омадем. нигоҳ кунед духтарако, ҳам коляскаҳои хушровардагиян, ҳамаи чи ҳастай. аз як ами шезлонг чанд намуд, аз мошинчуорам ҳами хел коляскаҳо ку тамоман бо фасонай бинен, ҳамаш брендове. арзони арзонай чанд сома сар меша? Ай 450 сомона сар шида коляска иҷада ҳастай то чанд сомара? то 3,5 ҳастай марамат касседа дар корай метавонен биёен арзонкитс ё ки дархост кунен доставкатон мекунанд. бозори Корвон тарафи пажарка бинои Корвон сити худаш якум ошёна арзонкитс ба осонӣ пайдошон мекунен. доставка низ доранд. марамат барои маълумоти бештар рақамҳо ҳаст дар рӯи экран. анам ин намуд коляскаҳои дрона бисёр мепурсен духтарако рости. ина марҳамат арзонкитс да як бурак биненда ҳамқа моделҳои фасон омада бовар кунен. и 16 хушрӯ и 16 хушрӯ чанд фасонай аҳамиятенда. марамат касседа дар корай духтаро бори хучунай дасти аввалай метавонен омада аз арзонкитс харидорӣ кунен. нархошон чӣ хеле ёра? 650 сомон 750 сомон 750 850 ина ям аксиони бора 850 ина 850 сомони тамошобинои иқа хушруван. нархошон аз 650 сомон сар мешава. нархи анамхе коляскаҳои дрон я бурак нишон метиҳан ич хеле мешава бо марамат касседа дар корай арзонкитс биёен тамошобинони азиз. агар омада наметонен дархост кунен доставкатон мекунанд. бозори Корвон бинои Корвон сити якум ошёна. ина марамат нигоҳ кунен ҳам шитанак мешава ҳам ина диден чӣ хеле удобни хушрӯи тамошобино. мана марҳамат 650 сомашам ҳамин функсияҳоро дорад. ина марамат касседа доставка дар кор нависен. дасташам диден пасту баланд мешава. беҳад коляскаи хушрӯи охи духтарако. марамат ина дар кортон боша арзонкитс омада харидорӣ кунед. баъд медонен як бурак биненда интихоба чӣ хеле коляскаҳои хушрӯ вардагиян бовар кунен ҳамаш фасонай. ай ҳамин 450 сомона сар карда то 3,5 коляска омадагия арзонкитса. ҳамин 3,5 кадомай я бурак нишонтен ё двойка тройкан бисёр ина нигоҳ кунед ина меяян 3,5 мана ина тамошобино касседа дар корай ҳатман расветкошкати буда иҷада бо 1000 сомам дора 700 сомам 800 сомам хулас ҳар хелай. бозори Корвон бинои Корвон сити якум ошёна арзонкитс тамоми намуди коляскаҳои фасона шумо метавонед ки аз арзонкитс харидорӣ кунед. ина нигоҳ кунед коляска аз 450 сомон нархош сар мешава. мана агар хушрӯ надида боша наворда рақамошон ҳаст нависен расмошам мепартоянд. нархо кати шумора пура бо мефаҳмонам. қисмои болорам бинен ҳамаш коляскай. ина духтарако варианти сабукаки хушрӯи коляска мекуфтен бо нархи дастрас. пас арзонкитс биёен нигоҳ кунен 450 сомони акция шидагай анамхе коляскаҳои хушрӯ 450 сомон барои прогулка беҳтарин вариантай. ҳам қабоб ба қувватан дидена ҳам ховравак мешава. ина ҳам шитанак мешава. хулас чанд функсия дора. метавонед бо омада ҷамъкунишам удобния сабукаки хушрӯ духтаро марамат метавонен биёен аз арзонкитс харидорӣ кунен. ҳамагӣ 450 сомон. омада наметонен нависен доставкатон мекунанд. бозори Корвон тарафи пажарками бинои Корвон сити худаш тамошобино якум ошёна арзонкитс. мана подвалш не якум ошёна дӯстони азиз. биёен аз наздик як буракошона биненда ҳамқа интихоб зиёда иҷада. ана духтарако шезлонг мепурсам бисёриё. марҳамат арзонкитсда ҳамин қадар шезлонгҳои хушрӯ омадагия. нигоҳ кунен моделош чӣ хеле фасонай. иҷада медонен нархҳо аз 150 сомон сар мешава. дидена ҳамаш новинкаи ҳамаш ба қувватҳои фасони хушрӯай аз 150 сомон сар мешава. баъд иҷада бо электронишам астна чанд намудош ҳастай. марамат бинен ина мин тараф ҳамаш электронни шезлонгҳо буда. ина касседа дар корай ҳатман арзонкитс биёен. то чанд сомара дорен?
650 сум сар меша. Электронниша? 850 сум аё. Электрониш злонг аз 650 сомон сар мешдай то 1850 сомона. Ина мучам хшруаям шизлонгая. Электрон нест абишне 250 сум. Хшру дختарако нигоҳ кунед 250 сомон. Доставка доран. Ина касседа дар корай як бурак агар омада битонен биёен борошона бинен сифатошон беҳтарин ай бовар кунен качестваш да гап нест дасти аввал ай бори хичонай дختаро ина биёен тамошо кунен харидорӣ кунен леки агар омада натонен нависен хичон шумода доставка мекунанд. бозори корвон бинои корвон сити як мошина подвална як мошина дختаро арзон кит. Ина нархи мошинои электрон мепурсанд детски марҳамат арзон киста новинкаҳои фасон омадай медонен чанд сомон аз 1400 сомон сар мешавад. тамоми намудуш ҳастай марҳамат барои тӯҳфа мегирен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен барои фарзандотон тамоми намудша бо нархи дастрас метонен харидорӣ кунен. аз 1400 сар мешавад то чанд сума то 4000 сомона иҷода ҳастай 4000аш ҳозир то 4000-ра бидай ина мия ҳами қахшруван ира бинен қакалонае аз наздик бинен иш 3800 мана ин 4000 сомон ай тамошо бино марҳамат ира бинен хучхо фасонае гарантия доран ино гарантия надора на ҳамиша бисёриё мепурсанд ина аниқ карда гап задем тона биёен аз шофёрш права надора рост тамошо бино марҳамат рақамашон ҳаст дар рӯи экран ҳами 1400 сумаш кадом бошад 1400 сум ина миёяна хишру буд яне ки мебинен тамошо бино 1400 сомон электронне краскаи оригинал диден баллоношон резин будай краскаи оригинал ина сирхи калон чанд сумай сирхи калон 2000 дидена тамошо бино чӣ хеле интихоб васеяй тамоми намудаш ҳаст ина сери чанд сумай ям хишру 2100 сомон мана марҳамат дар кортон бошад тамоми намудуш ҳастай дар арзон кит бозори корвон бинои корвон сити як мошина подвал не як мошина биёен анамхе мошинчаҳои фасона бо нархи дастрас метонен харидорӣ кунен тӯҳфа мегирен мисол барои фарзандои хитон мегирен беҳтарин вариант баъд нигоҳ кунен иҷода калбелоям тамоми намудуш ҳаста калбелам доран инаи мотоциклоям будай калбелотон не чанд сумае сар мешавад хадунок калбел гуфтастам хадуноко аз 180 сомон диден аз 180 сомон сар мешавад то 750 сомона 750 сомаш ба фикрам чанд функсия дорад качелик мешава ё ина нигоҳ кунен ина ми оригинал будай диден тамошо бино ина ваям хадунокоям аз анами нуқтаи савдо меёбен анахе вай стульчик барои кормления ҳастай ино чандан у варианто ози уно варианто 650 сомонай ховуш качелик мешава бо дидена сомон 850 сомон бо ина иҷа качелик бо оригиналаш ҳам ҳаста иҷа ина ҳам качелик мешаванд ина нигоҳ кунен ҳам качелик мешаванд ҳам стульчик барои кормления будай диден марҳамат арзон кит биёен анам хеле чизакҳои хушрӯ бисёр мепурсиден ҳастай ана баъд вай калбел электрония на ино чанд пулиян ино ай 850 сомон сар меша 850 сомаш ози дина сабиятагиша фурӯхтем оли сабият накардем ай 850 сар меша то чанд сумая то 1750 сомон то 1750 сомона ина марҳамат касседа дар корай ҳатман духтаракҳои хушрӯ агар гирифтанӣ бошед анам хел коляска калбел ҳамаи ҳамино дар арзон кит ҳастай барои хичонай бо биёен аз наздик ҳаминора бо аксия скидка када метиана бо арзон мекунанд то нахулас духтаракҳо ҳатман омада тамошо кунен супер аксия рафтестай духтаракҳо аз аксия қафо намонед нигоҳ кунен арзон китста анами хел тройкаҳои фасон медонен 7500 буд 2000 сомон шудагай касседа дар кораи марҳамат ина тройкаи хушрӯе ҳастай ки коляскаҳои оригинал омада аз арзон кит харидорӣ кунен омада наметонен нависен доставкатон мекунанд ина нигоҳ кунед кам мондагиай барои авай аксия эълон кардагиянд бо нархи дастрас марҳамат успед кунен ки ина мин 3500 буд бо биёен муқоиса кунен бинен чанд ҷора 3500 2000 шид качестваш беҳад хушрӯай
бозори Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошёна арзон кит марамат ҳама намуди коляскаву мошинчаву ҳама чиро аз иҷа пайдо мекунен. Баъд иҷадам қа мошинчаҳои хушрӯ доранд. Афсӯс ведмурд хушрӯ нишон дода наметонам то на, леки шумо биёян ё ки нависен шона расмоша мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Мошинчаҳои электрониро диден чӣ хушрӯ чанд нархошон аз 1400 сомон, аз 1400 сомон сар мешава. бовар мекунен. хулоса тамоми намуди анам хел ва яко ҳастай барои кӯдако. Коляскаву хадуноку калбелу ҳамаи чӣ.